I will do it tomorrow. Салом алайкум, дӯстдорони забономӯз. Мамнун ҳастам, ки бори дигар бо шумо дар барномаи рӯзвожа суҳбат дорам ва тасмим гирифтем, ки сари ҳар фурсат бо шумо вожаҳои серистеъмол ва ифодаи онҳо дар ҷумларо баррасӣ кунем. Вожаи имрӯза феъли to do, яъне кардан, иҷро кардан мебошад. Биёед, бо ин феъл дар замонҳои ҳозираи содда, гузаштаи содда ва ояндаи содда ҷумлаҳо месозем. Биёед, рафтем. Замони ҳозираи содда, present simple. I think I can do it. I think I can do it. I think I can do it. Ман фикр мекунам, ин корро карда метавонам. We should do something to help him. We should do something to help him. We should do something to help him. Мо бояд коре карда ба ӯ кӯмак кунем. Бояд гуфт, ки феъли to do дар замони ҳозира дар шахси сеюм ба шакли does истифода мешавад. All she does is sit in front of the TV all day. All she does is sit in front of the TV all day. All she does is sit in front of the TV all day. Ҳамаи кори мекардагиаш ин тамоми рӯз дар назди оинаи нилгун нишастан аст. If he does the same again, I will punish him. If he does the same again, I will punish him. If he does the same again, I will punish him. Агар ӯ ин корро бори дигар кунад, ӯро ҷазо хоҳам дод. Замони гузаштаи содда, past simple. Ман мехоҳам ба шумо як қоидаи феълҳоро бигӯям. Тасрифи феълҳо дар замони гузашта ба ду шакл сурат гирифта ва ба ду гурӯҳ ҷудо мешавад: феълҳои дуруст, regular verbs, ва феълҳои нодуруст, irregular verbs. Феълҳои дуруст дар замони гузашта тағйири шакл накарда, танҳо дар охирашон пасванди ed ҳамроҳ мекунем. Феълҳои нодуруст бошад, тағйири шакл мекунанд. Барои мисол, феъли to do дар замони гузашта ба шакли did истифода мешавад. Барои мисол: He did nothing all day. He did nothing all day. He did nothing all day. Ӯ рӯзи дароз ҳеҷ кор накард. Are you blaming a little boy for what his mother did? Are you blaming a little boy for what his mother did? Are you blaming a little boy for what his mother did? Ту оё кӯдаки худро барои он чизе, ки модараш кард, гунаҳгор меҳисобӣ? I did it. I did it. I did it. Ман ин корро кардам. Замони ояндаи содда, future simple. Бояд гуфт, ки пеш аз феълҳо дар замони ояндаи содда калимаи will гузошта мешавад. I will do it tomorrow. I will do it tomorrow. I will do it tomorrow. Ман пагоҳ ин корро мекунам. Madina will do a small celebration for her birthday. Madina will do a small celebration for her birthday. Madina will do a small celebration for her birthday. Мадина барои зодрӯзаш як ҷашни хурдакаке мекунад. We will do a really good job. We will do a really good job. We will do a really good job. Мо дар воқеъ кори хуб мекунем. Тамошобинони азизу гиромӣ, ҳеҷ гоҳ аз ёд набароред, ки обуна шудани шумо масъулият аст бар мо. То видеои оянда, худо ҳофиз.